О, саломун ва алейкум. Чё кардем бародаро? Соус тенч хуб, ҳама каса ништяк, фаҳмо. Шумо айни ҳол дар канали ма чақ ва гапу чап бо Рустами Кал қарор доред ва ҳар яки шуморо ба қарордорӣ дар канали ма табрику муборакбод мекунам. Барои чӣ кал? Барои ки айни ҳол ма дар давлати Туркия ва шаҳри Истанбул қарор дорум ва бовар к иминамита тамошкаезику барои хидакат ма контент снимат кини омадам Стамбул. Яъне ки ма имрӯз чашмои хидм карди шумода Стамбула нишон медем. Мали баъд я гапи дига, ташне илтимос дига. Хаями подписка, лайка, аёту наброй. Мали намхе подписаться и лайк. Ира ма шумо бояд ёд натам. Шумо бояд бигем ки Рустам рафта, короче, сум расход карда. Мо ира по-любому бояд подписка кунем, каналша бихезонем, барои ки унаму соф гудаку чудаку блогер шидиян. Ай 100,000 подписчикошон, короче, зиёд шидиста. Гуфта шумо мара бояд анхеле подписка кунем. Али подпискаи шумо кати ма ягон хе гаре намешам. Просто их таксум кор мекунам, тамом. چیزی که در پشت ما حضور شما دیدین این скважина، یعنی که چشمه. این چشمه وقتش دا وقتای همون قدیم دا نمیسودا принадлежат میکرد. یعنی که همون وقت اینمی کروگ دیدین، اینمی کروگ точкаш نمیسودا принадлежат میکرد. ها راست میگم، اینمی کروگی که چشمه کو اینمی جا نمیسودا принадлежат میکرد و وقتی که کتی ترکا اینا اتفاق کردن سلطان دا نمیسا پدرکش میکنن. با میگن که اینمی درون شاکی، اینمی زرده کو میگن که تیلویه. نه که خیال میکنم که روشناسی میگن اگر این تیلو میشید کو اینجا میدونید چند هزار در استانبول بمب آدمای بیکار بیچی گشنه و تشنه سیریزو عربو و چشاو براکن نخلی قر کردن، نخلی خروشده تیلو را نخلی جمع میکنن و گرد این چشمه انخه او کداگه آدم میبیان یا که او میخرن یا که تورات میکنن. انا اینجا باشه برادرو مدرسه سلطان احمد. اینجا درسه، اینجا آدم میبیان درس اسلامی میگیرن درون نجده. اینا автобус هستن. короче میبینین فهمیدی؟ اینا автобус دا 90 تله میتین. 90 تله где-то ягон 25-30 доллар میشوه. اینا میدم میشینو استانبول همه جای های زور داره کو هموس نوزده короче کاتاتسات میکنه. و اینک ما اومدم حوزی площади سلطان احمد. اینجا یک نمود جای هسته که در همه جا که هم خیلی استودی قرار کردی و گرد و اطراف هم خیلی تماشا کردی که مزه میکنی. مزه هیچ خیلی ما شما را بفهمونم. این مزه می یعنی کیف میکنی که تو ما همین استانبول آمدم. یعنی که خودمو استانبول میبیان و пересечение میکنن аэропорт میبینن با обратно میروان کو ما استانبول رفتگیم. نه برادر، همین استانبول آمدی و انمی площади سلطان احمد اگر наомади нагу ки ту Стамбулда буди. Мали нагу. Стамбул зимистону тобистон ана хели пальмои девонаески да бояй. Яна ки раби пальма. Мегиранги давлати Арабистон да меги ягон Дубай да не ки Стамбул бо бахи чач хела. Ана ки машмуда оз як фокус нишон метем. Нигоҳ кунед. Оп, қафома дидин? И Софийский собор Айя София, она кена хлени го фокуса него. Оп, и парамда легендарный, яки аз бехтарин масҷидҳои рӯи дунё, рӯи олам, масҷиди Султан Ахмед. 6 дона минора дорад. 6 дона ҳисоб кард. 6 та. мутаассифона ай хотире ки ай упара офтоб задаиста хушрӯ наметова. Не ки бовар кунед ина ман дидаистам куна я намуди хушрӯа. Шумо просто бовар кунед тамом. Мобайни ҳами площади Султан Ахмед дайнам хеле фонтан аста. И фонтан именно мобайни масҷиди Султан Ахмед кати, яъне ва Айя София кати мобайнизда қарор дорад. баъд и фонтан шавҳо
фонтанош бо баланд мезана ва ина хеле подсветка дора. Подсветкаш бо ҳар хела ранг мешава, хушрӯ мешава. Не ки ай хотире ки ма блогери камбагалам, шавода на хеле ягон аппаратураи зур надорам ки чтоб шуморо сиёмка кунам. нишон тием. Ай ҳамин хотир ма шуморо илтимос мекунем ки подписаться кунем ки ма бошавам. Али дар гирди и фонтан ҳар замон одам ҳастай нахе мешинанд ва истироҳат мекунанд. Ай иҷа у парара тамошо кардан я намуди маззае ҳастай ки просто шумо ҳамин картинкаро дида натонистем. Не ки ма шуморо анаи картинкаро нишон дода метавонам. Нигоҳ кунед. Ина устоса сини Айя София рафтестем. ҳозир камтарак дар бораш як нақлча мекунам. Не ки пеш аз нақл кардан ҳозир ма шумода як чизи дигарро нишон медиҳем. Ай тарафи дасти чапи ма ҳамоми Хуррем Султана. Хуррем Султана мо кинои Султан Сулейман тамошо карда бошем ёки фаҳмидагӣ бошем ки зани Султан Сулейман мебояд ай ҳама беҳтарин ва сахттарин зудтарини зана ки рӯи олами дунё мешавад анамо. Ина хасеки Хуррем Султан. Ина фуратан бо итариш сиёмка мекунам. Хасеки Хуррем Султан. Дар инҷа мебояд одамо сурат мегиранд чиста на память. Ана иҷа главный входи ҳамоми Хуррем Султан медрои уҷада ба исусута мешуви. Не ки ростиш да и ҳамом намедонам чанд сумай обозӣ кунӣ. Ҳамомои абишни нахели ҳар тарафои Стамбул да ҳамомои абишни простой ҳастад. Да уҷо 20 лира 25 лираи нахе медрои любой намуд обозӣ мекунӣ. Не ки иҷада по-любому ягон қиматтара да қимата. Ана айни ҳол дар таги масҷиди Айя София қарор дорум. Яъне ки и аввало масҷид буд, ҳозир музей карда мондагиам. Естественно дар иҷа чизе ки мефурӯшанд ки хурдани нахели сок, севу там, шаурма, парма, мороженое ҳамаш ай ҷои обычни дигаи Стамбулда қимата, барои ки иҷа центральни площади Стамбула. Айни ҳол дар пишти Айя София қарор дорум ва аз дасти ростам як хоначаи беҳтарини ва хушрӯи дигай. Ростиш намедонам и чӣ хонае. Леки у дара дидесен, дарчара одамо омадесен ва дромадесен. У парара мезгарен уже дворец Топкапы, яъне ки двореци сарои Султан Сулейман великолепный. Айя София зиёда аз 1500 сол, яъне ки аз даври пайғамбар мо фаъолият мекунад. Яке аз ҳадисҳо омадагӣ аст ки вақташда шефи ҳамун колони византийцо христиано пеши пайғамбар мо мебиёяд ва илтимос мекунад ки шумо мо да як дуо тиен ки чтобы мо як масҷиди яъне ки церкви сохтанием ки ҳазорон солҳо беста гуфта аз пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам илтимос мекунанд ва пайғамбар мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегиранд аз хоке ки таги заминшон таги почашон мегира дар ҳамун хок дуо мекунаю баста тугунча карда метия ва ё мераванд. Ба саҳобо камтарак ҳайрон мешаванд. О пайғамбар, о расулуллоҳ мегану мега ки шумо чӣ ба барои кофиро яъне барои христиано дуо кардед ки чтоб ва ё церкв бисозанд. Баъд пайғамбар мо сабру тоқату хандаи хушрӯшон карди мегӯянд ки замоне мешавад иншоалло ба қудрати худованд дар и церкви ки инҳо месозанд мо медроем мусулмоно намоз мехонем ва баъди чанд асрҳо вақте ки османо мегиранд византийцора мезананд ҷанг мекунанд Константинополя мегиранд якум хато накунам Султан Мехмед ёки 2 ёки 4 якум медроя гапи пайғамбармона мекуна ҳамин замина мегирану медроянд якум дар ҳамин масҷид намоз мехонанд. Қариб аёдум мебуромад вақте ки ӯ хоки таги почашонда дуо мекунам метия христианода мега ки вақте ки ҳамин Айя Софияро сохтестен ҳамин хока гирен дар фундаменти ҳамин Айя София мега бучошен. Ана скамейкои таги масҷиди Султан Ахмед. Ҳар як одам мебиёяд дар ҳамин ҷа мешинаю ва ҳам у парара нигоҳ мекунад сурат мегирад ҳам и парара яъне и парада масҷиди Султан Ахмед. И ҳавлии масҷиди Султан Ахмеда ва дар ин ҷо
навистагӣ аст ки занҳо чӣ хел либоскатӣ бояд дароянд ва мардҳо чӣ хел либоскатӣ дароянд. Тасаввур кунед, ҳамаи ҳамин одамҳо ягонташ мисол турку ёки одамҳои местӣ нестанд. Ҳамаш туристое ки аз ҳар як кунҷи олам омада ҳамин масҷида зиёраткунӣ омадагиянд. Инҷа уже ҷои торатгоҳ ҳаст. Ҷои торатгоҳ хеле круг када рафтагия пуштишкатӣ бо ипарам пуштишкатӣ торат мекунанд. ҳозир бародаро бо диққат бошед, чашми макати шумо ҳам масҷид медроем. Майли чашми макати нигоҳ кунем фақат. ҳақорат накунед ки азонай ва ма дар дуруни масҷидим. Майли ҳақорат накунед. Bunlar kimin? Sizin mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ана иҷози ҳама намозда тайёргарӣ дидам. Дар инҷо занҳо ва дар инҷо мардҳои мусулмон. Дуруни масҷида бо қонуни хича дорад. Пишти ма ҷои намозхонӣ ҳаст ва дар инҷа тахта дидестем. И тахта упара барои туристоя ёки барои одамое ки ҳоли торат надоранд ёки барои одамое ки намоз намехонанд. Яъне ки ограничение карда мондагиянд. ҳозир дар масҷид ремонт рафтестай, асосан инаи устумҳо ҳастку, инаи устумҳо мебинед, ин просто устум карда мондагиянд барое ки ремонт шидестай. На самом деле инаҷада я люстраи калон буд. Люстраи калон буд, ҳоли бо ба фикр мемонанд. Дар дуруни масҷид бо балконча дора, и балкон меброя, иҷа муадзин, яъне ки одаме ки азон метия, ай ҳами тори ҳами азон метия. И мошалло рабе соли 2014 вақте ки ма Стамбул омадам ва ҳами масҷид омадам, ҳаму парда ина истодай рабинед качествоашан чӣ хеле буд, ҳаму истодай. Ва иҷакате эмомхатиб меброя рӯзи ҷумъа ай ҳамиҷа хутбара мехонад. Аз даруни масҷид аз тарафи қибла рост агар нигоҳ кунед, упара баҳра, яъне море. Упара баҳра, кораблё, ҳама чи аз ҳамиҷа метова. Рӯзҳои ҷумъа ва рӯзҳои намози ид дар балкон ҷои занакоа. Ахе круг када рафтагиян занако дар ҳамун тор кати гудако намоз мехонанд. Ин масҷид 4 устум дорад. 4 устуми ғавз ва калон. Ина яке аз ҳамон устумҳош. Устума бинед, устум яъне ки хеле держателяйку, ай 4 тараф. И устума слоновые ноги мегӯянд, слоновые ноги. И дуруни и хеле пук неста, яъне ки дуруниш полн рост, хеле сангай. Ва аз ипарам ай кунҷ ҳаст ва ай 4 пара хеле слоновые ноги қапида меиста ҳамин масҷида. Соли 2014 омадам, бепул беичи гишнаву ташнами масҷидро омадам, намозома хондаму баъд хуфтан шид. Аки ҷо надорум, ягон ҷое надорум ки бирам хоб кунам, ягон шинос надорум дар Стамбул. Рафтаму наму кунҷда, ӯзина рафтестам.
нами кинжда омадам рас хов кардам баъди гуфтан охрана дар омад гуфт ки братчика намехези гуфт ака туркӣ гавзаиса ман туркӣ намедонистам гуфтам чо кадай меяд ки иҷада мумкин нест хов кунӣ ман гуфтам чӣ хел гуфтам иҷа ака ба урусӣ гавзаистам гуфтам чӣ хел гуфтам дом аллаха фалон гуфта ба урусӣ фаҳмонистам меяд ки бурасӣ сана отел мега ака айни ҳаму даврда ба туркӣ гавзаиста ака ман ҳозир ака хеле мефаҳмам чӣ гуфтаиста гуфт бурасӣ сана отел ми яъне ки иҷада отелай мега агар мега тда мумкин боша иҷада медонӣ мега чанда бомжа мега иҷара мега полный рост мегиранд гостиница мекунанд мега ай ҳамин хотир дар Стамбул дар масҷидҳо шаб хов кардан мумкин нест яъне ки мусофир чӣ хеле тоҷикистони хидматда ай клуб ай ягон давлати шаҳрҳои дига мебиёнд дигар шаҳрда мисол хонаву дар надошта бошанд мераванд мусофиранд хонаи худода яъне масҷидҳои тоҷикистона хов мекунанд дар ҷай хеле нест ин масҷид агар хато накунам 286 дона оина дорад ойна шадест 286 дона полност майдаву калону ҳама чудаш карди 286 дона масҷид медори ҳар як одам яктаи салафан мегира ва обуфош ҳами салафанда мегираву худаш карда медорад чтобы дуруни масҷид обувкади чиркӣ нашавад ва биромаданда нигоҳ кунед салафан даридагӣ ё ки ягон чиркӣ неста ин салафанҳоро обратно намемонад бо мегиранд навхе мусорда мепартоянд ҳамин кади рафт утилизатсия мешавад ва касе ки мисол нияти хайркунӣ дошта бошад анаи будкачада ягон суи мепартояд меравад и барои ҳамин салафанҳо хеле мелишин расходошон дар даруни ин масҷид чӣ хеле ай ҳаму вақтҳои қадим ай ҳаму асро чӣ хел буд анамхе мисол чизе буд дар нужда ҳамхе истодагия ина заминош агар аҳамият дода бошен на ин марамро ай ҳаму даври 17 аср ай асри султан ахмед султан сулейман нест султан ахмед и яке аз набера ва набераша набераҳош мешавада барои ки султан сулейман 1500 чандум солай а султан ахмед 1700 чандум солай нами дуруни масҷидай шумо тасаввур кунед бародаро 17 аср сохта шудагиай масҷид ин минораро бе ин масҷида калониша бе дар ӯ вақто яъне ки на кран буд на дигаву дига чӣ буд просто қудрати худованда ки ҳамхе масҷида сохтагиянд асрошкатӣ меиста асрошкатӣ бародарои азиз чене ки ақлм мерасад чене ки ақлм расид дар бораи масҷиди султан ахмед ва дар бораи худи Стамбул камтарам боша нақлтон кардам умедворам ки навбори ма шумо да камтарам боша маъқул шид бо шумо Рустам аз канали чақ гапу чап буд ва аз ҷониби худ ҳар яке шумо да фарқ надорад ту подписчики ман ё ки просто ҳамин видеоро наткунца карди тамошо кардаисти ҳар яке шумо да орзу ва таманно дорам ки агар ту Туркия ва Стамбул наомадагӣ бошӣ худованд насиби ҳамин рӯз бигард ҳамин Стамбул биё ва дар ҳамин масҷид сарта дар ҷои намоз мон ва намоз хон саломат бош шен ҳазор раҳмат бо ҳурмату эҳтиром Рустам